ассалому алайкум тамошобинони азиз, нашри махсуси барномаи сиёсии таҳлили амният ва ҷомеа аст аз студияи марказии шабакаи телевизионии вилояти Суғд ки мавзӯи ҳифзи фарҳанги миллӣ дар фазои маҷозиро мавриди таҳлил ва баррасӣ қарор медиҳад. Бо мақсади таҳлил ва баррасии масъалаи мазкур ба студияи марказии шабакаи телевизионии вилояти Суғд даъват шуданд масъулини соҳа, коршиносон, шахсони таъсиргузори ҷомеа ки дар ҳақиқатан ҳам имрӯз вобаста ба ҳамин масъала кору фаъолият мекунанд. Бо истифода аз фурсати ба даст омада аз номи худ масъулин ва тамошобинони барномаи сиёсии таҳлили амният ва ҷомеа ба устодони азиз ҷиҳати иштирокшон дар барномаи имрӯза ташаккур мегӯем. хуш омадед устоди азиз. Сараввал аз коршиносон мехостем пурсида бошем, имрӯз сатҳи истифодаи интернет ва шабакаи иҷтимоӣ дар Тоҷикистон чӣ гуна арзёбӣ мешавад? Аз назари шумо истифодабарандагони шабакаи иҷтимоӣ бахусус наврасону ҷавонон то кадом андоза устод аз фарҳанги фазои маҷози фарҳанги истифодабарии шабакаи иҷтимоӣ огоҳ ҳастанд? Марамад. Бале, ташаккур. Имрӯз бо рушди технологияи муосири рақамӣ мардум ҳар як истифодабарандаи смартфон аллакай дастрасӣ ба интернет, ба шабакаи умумиҷаҳонии иттилоотрасонӣ пайвастагӣ дорад ва ин ҳар як нафаре ки масалан аллакай соҳиби смартфон шуд, ӯ дастрасӣ ба интернет дорад ва дар баробари ҳамин вақте ки аллакай дигар ба шабакаҳои иҷтимоӣ аз ҷумла масалан вақте ки дар сегменти тоҷикӣ бештар инстаграм ва фейсбук ки фаъол аст, тикток, вақте ки онҳо пайваст мешаванд, албатта корбарандаи ин шабакаҳо мешаванд ва дар Тоҷикистон имрӯз мо дида истодем ки сол аз сол шумории истифодабарандаҳо афзудӣ шудааст. Дар мисол, агар дар мисоли блогерон гӯем, бино ба маълумоти Кумитаи андози ҷумҳурӣ давоми то ҳамин солҳои охир ба маълумоти охир 130 нафар блогер дар қайди давлатӣ шудааст ва дар нимсолаи аввали соли 2026 онҳо ба буҷаи давлат 13 миллион сомони андоз супориданд. Яъне ҳамагӣ 130 нафар ҳамчун блогер аз қайди давлатӣ гузаштанд. Яъне ин албатта рақами кам аст дар ҳоле ки мо инқадар истифодабарандаи зиёдро дар шабакаҳои иҷтимоӣ мебинем ва аксари онҳо муҳтавоҳои контентҳои истеҳсол мекунанд ки гӯем бинандаи муштарии зиёд доранд. Яъне имрӯз корбар зиёд аст, истифодабаранда зиёд аст, муҳтаво хеле зиёд аст, аммо сухан сари сифат аст ки масалан то кадом андоза мо аз сифату масъулият корбарӣ мекунем. Ва боқӣ боз инҷа ман дӯстон ҳамкасбони азизи мо ҳастанд ки фикри моро идома медиҳанд. Ташаккур. Марамад устод, вобаста ба ҳамин масъала. Вобаста ба ин масъала агар ҳамчун манбаи такягоҳӣ агар ба омор нигоҳ кунем, мутаассифона омори хубе ва дақиқе имрӯз нест. Мо имрӯз то саршавии барнома бо дӯстам суҳбат карда истода будем. Ҳамон оморе ки имрӯз фарз кардем чӣ қадар мард бошад, чӣ қадар зан бошад, чанд сола бошанд, ҳоло дақиқ нест. Зеро паси бисёри гӯем ана ҳамин саҳифаҳо ё ки аккаунтҳо гӯем кӣ нишастааст 50% маълум нест. аз ин лиҳоз онҳое ки шахсияти худро пинҳон нигоҳ медоранд бештар гӯем ба амалҳо, ба рафторҳое даст мезананд ки бештар ба озод будан ё ки ба ҳамун бартарии табиати гӯем онҳо рабт мегирад, дастдарозӣ мекунанд. яъне шабакаҳои иҷтимоӣ худашон дар навбати дигар омори хуберо пешниҳод мекунанд. яъне шумо бинед ки кадом видеоҳо ё ки кадом мавзӯъҳо бештар тамошобин пайдо карданд. аз ин хулоса бароред ки аудитория ба чӣ рабт дорад, кадом самтҳо рӯи об мебароянд. рӯи об мутаассифона он чие мебарояд ки зидди арзишҳои фарҳангии мо аст. Ташаккур устод. Ва блогерӣ дар Тоҷикистон як бахши боло ҳам ишора кардем, таъсиргузори фазои иттилоотӣ табдилӣ ёфтааст ва устод шумо ки дар ҳамин масъала ҳам кору фаъолият мекунед, ба назари шумо устод фаъолияти блогерон то кадом андоза ба тарғиби фарҳанги миллӣ, арзишҳои миллӣ ва тарзи ҳаёти солим мусоидат мекунанд ва дар кадом ҳолат метавонанд ба фарҳанги ҷомеа таъсири манфӣ расонида бошанд? Ташаккур. имрӯз дар тамоми ҷаҳон 600 миллион аккаунт аст. 600 миллион, зиёда аз 600 миллион аккаунт аст ва аз ин
наздик ба 137 миллион блогерҳо фаъолият мекунанд дар тамоми дунё ва ҳар рӯз бештар аз 55 миллион пост нашр мешавад, ягон мавод нашр мешавад. яъне аз ин нуқтаи назар гирем, мана дар донишгоҳ дарс мегӯем, чуноне ки устод қайд кардан, ҳар нафаре ки имрӯз дар даст телефон дорад, аллакай ин мавқеи ҳамон журналистикаи шаҳрвандиро пеш мебарад. яъне имрӯз шумо ба чӣ масъалаи норизо ҳастед ё ба ягон масъале мехоҳед фикратона гӯед, шумо нашр мекунед, фикратона нашр мекунед ва он мавриди баҳс қарор мегирад ва масъулин зуд аз пеи ислоҳи ҳамин масъала мешаванд. ва агар сухан дар бораи блогерҳо равад, бояд як чиро қайд кард, як чанд самт ҳаст дар ҳамин самти блогерӣ. масалан фарз кардем, ҳастанд нафарҳое ки таом мепазанд ва тарзи таом пухтанро ёд медиҳанд. ҳастанд нафарҳое ки вайн мегиранд, яъне роликҳои ҳаҷвӣ мегиранд. ҳастанд нафарҳое ки ба саёҳат мераванд ва қисматҳои сайёҳии тоҷикистонро муаррифӣ мекунанд. ҳастанд нафарҳое ки ба монанди мо роликҳои тарбиявӣ мегиранд. ва имрӯз аз ҳама гӯем як қисми заиф, як қисми бисёр ҳам доғоварандаи ҳамин блогинги тоҷик ин ҳамон пахшҳои мустақим дар тикток аст. яъне ҳарчанд онҳое ки масалан блог мебаранд, онҳо чандин маротиба ба мақомот даъват шуданд, чандин маротиба аз ҷониби масъулин дарси адаб гирифтанд, чандин нафар барои онҳо роҳ нишон доданд, онҳо барои ҳимояи худашон гӯем кор пеш мебаранд, лекин ҳамин пахшҳои мустақим ки ин бисёр вақт идора нашаванда аст ва мо аз паси ҳамин пахшҳои мустақим мебинем чеҳраҳоро дар суғд пулис, мебинем чеҳраҳоро дар душанбе пулис, ки гӯё алфози қабеҳ гуфтааст, гӯё ҳақорат кардааст, дашном додааст. ва агар ба суоли шумо мушаххас агар ҷавоб диҳем, дар ҳақиқат имрӯз барои муаррифӣ, барои як санъату фарҳанги миллия барои мардуми ҷаҳон нишон додан, блогерон хеле заҳмату кор карда истоданд. аз ҷумла масалан бубинед, масалан барои шаҳри Душанбе, барои муаррифӣ кардани имкониятҳои сайёҳии Тоҷикистон, махсус шаҳри Душанбе блогерҳои машҳур ва маъруфи дунёе даъват мекунанд. масалан дар чорабиниҳояшон Гусейн Гусейнова даъват карданд, ки вай як гӯем резонанс, як натиҷаи бисёр хуб дод барои Тоҷикистон ва дар ҳар чорабинӣ блогерҳои маъруфи дунёе даъват мекунанд. лекин мутаассифона дар баробари муаррифӣ, дар баробари ҳимояи арзишҳои миллӣ, дар баробари ҳимояи забони тоҷикӣ мутаассифона ҳастанд ҳамин блогерҳое ки барои поймол кардани гӯем ки арзишҳои миллию фарҳангӣ гӯё саҳм мегузоранд. масалан яке аз принсипҳои асосии тими мо, гурӯҳи мо ин аст, ки мо тамоми саҳнаҳомоя бо забони адабӣ пешниҳод мекунем. вақте мо ҳамин қарорро қабул мекардем, баҳсҳо буд, гуфтанд ки хай мардум моя гӯш намекунанд, хуб биёед бо лаҳҷа суҳбат кунем. лекин мо гуфтем ки не, мо бояд забони адабӣ, бо забони адабӣ суҳбат кунем ва сухани мо дар Бадахшон ҳам фаҳмо бошад, дар Душанбе ҳам фаҳмо бошад, дар Хатлон ҳам фаҳмо бошад. яъне барои ҳамин забони адабӣ лозим аст, ки як меъёр ҳаст ва ҳамин меъёрро тамоми ҷо мешунавад. лаҳҷа ин бойгарии забони мост. ҳар куҷо зиёд лаҳҷа аст, онҷо масалан забон ғанӣ аст, бой аст, лекин забони адабӣ дорем. мутаассифона аксари блогерҳои мо бо забони лаҳҷа суҳбат мекунанд, ҳатто филмофарҳои мо ҳам бо забони лаҳҷа филм таҳмил мекунанд. ҳатто ҳунармандони ҳирфаӣ мо бо забони лаҳҷа суҳбат мекунем. хеле дардовар аст. ташаккур устод. боло хуб ишора кардем ки масалан барои муаррифии кишвари мо масалан блогерҳои хеле варзида, блогерҳои шинохтаи ин ва ё он кишварҳо даъват шуданд ва худашон ҳам омада истоданд. мо чандин маротиба мебинем аз ҷопон, аз Кореяи ҷанубӣ, аз Қазоқистон мана ба наздикӣ, яъне бо хоҳиши худашон омада ҳатто наворгирӣ ва хеле боиси хушнудӣ буд вақте ки мо медидем ҳатто аз мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ дар муошират бо онҳо хеле баҳои баланд доданд. ва имрӯз масъала ин аст ки блогерҳои худамо то чӣ андоза ҳамон
фарҳанги худамонро муаррифӣ мекунанд ва боло ҳам ишора карданд то чӣ андоза қоидаи имлои забони тоҷикӣ муаррифӣ мешавад ва фаъолияте ки имрӯз ин блогерон бурда истоданд ва қисмати зиёди истифодабарандагони шабакаи иҷтимоӣ наврасону ҷавонон ҳастанд то чӣ андоза ба ахлоқи ин наврасону ҷавонон метавонад таъсиргузор бошад. марҳамат устод. بله تشکر. یک بیت مشهور حافظ شیرازی است. حافظ میگوید نه هر کی چهره برافروخت دلبری داند، نه هر کی آینه ساخت سکندری داند. واقعا امروز در شرایطی که 20 سال 25 30 سال پیش هنوز از زمان آغاز استقلالیت اساسگزار اصول وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان در برآمدشون یک کلمه یک جمله رو میگفتن که تهدید جهانی شوی گلوبالیزاسیون و امروز ما علاقه نتیجه اون دیده ایستادیم. اون آگاه بود، امروز وای تهدیدها علاقه قسمان در جامعه وارد شد و مثلا زبانی کاربران شبکه‌های اجتماعی مثلا تلویزیون سه تاثیر دارد، بیننده میبیند، میشنود، میخواند و گوییم تاثیر دیگر عمل میکند. فرض کردیم اگر گوییم که پگاه در شهر باران میبارد، پگاه حتما ما لباسی موافق با باران رو میشن، یعنی اطلاع رفتار ما رو تغییر داد. این در شبکه‌های اجتماعی یک عنصر دیگری هست. آنها علاقه اشتراکی همون بحث شده میتونن، یعنی آنها شرح نوشته میتونند، آنها در همون روند اشتراک گویی، همون روند مستقیم است. و اکنون اینجا معلم زمان‌الدین نصیرالدین بسیار یک نکته خوب بیان کردن که اکانت های پوشیده اونی که ما نمیدونیم به قولی که در قول شدم گربه درون جوال و نمیدونید که کجا میدود و همین حالت راستی برای کشف کردن آنهایی که مثلا در گوییم نظر اول گویا هستند و در این فضا اما غرضشون چی است معلوم نیست، در کدام حالت از خودشون درک میدهند. گذشته از این در سگمنت امروز ما همون در محتوای بلاگرانی که امروز تهیه میکنن اینجا دوست عزیز ما آسیم جان عارفپور بسیار نکته خوب گفتن که مایلی مبلغ کار کردن بیشتر، مایلی احترام به زبان و نگاه داشته اصالت آن کمتر. یعنی مقصد بسیارتر مشتری گرفتن. یعنی نگاه کنید علاقه مایلون ما خودش معلوم است که ما پول کار کردن میخوایم. هدف همین است. بله اگر این گونه باشد برای ما گوها مثلا وقتی که همین زیبا کرده که بیان کنیم که مقصدتون اصلا در مسئله زبان چی میشود، نگاه کنید از اودیتوری همین چیز به کار کرده ایستاده است که اودیتوری توجه اودیتوری همین است که قبول اودیتوری مود باید تربیت کنیم. برای اون که مثلا کودکی که مثلا 5 6 ساله است و نزدیک تلویزیون یا مثلا در دست اسمارت فون دارد یا همون کانتنت میبیند و میگوید که در تلویزیون در اینجا، یعنی برای مظهری عام گفته شده این کلمه که کلمه درستش این است. وقتی که اگر همین گونه کاربری شد وای برای اون که مثلا این گونه منبرها باید منبرهای اطلاعاتی منفعت بخش باید باشد، برای اون که مردم سازنده کند، در مردم فکری تازه گفتن رو به ایجاد کند، زبان رو پیش از همه شناساند. این زبانی که وای اگر رویدکی حاضر بیدار شده بود گوید که اول گویم پیروان خودش ببینه چی میگفته باشد. اونی که مثلا اولین شعر تاجیکی رو گفت و گویم ما او رو همچون سردفتر ادبیات تاجیک فارس میشناسیم. و مثلا امروز در گفتن گویم آموختن زبان چی مشکلی هست و کار بردن آسیم جان وقتی که همین با حیات ایجاد همین گویم سلسله فیلمی مثلا همین به شکل ریلز این گذاشته شدن جنازه پدر زنده و نگاه کنید که کجا برای همه نفری که مثلا مکتب ندیده هستن و جمله کلمه ها فهمو است، یعنی اون چیزی که در جوهر ما هست مثلا با همه گویم گذشتگان ما اهل سواد بودن. امروز ما در شرایط جهانی شوی که سخن از جهانی شوی آغاز کردم ما زبان خود را مخلوط کردیم. زبان ما مثلا امروز اگر گویم که به محبت برای یک نفری که مثلا حتی تحصیل کردی دانشگاه باشه ایستاده گوید که 1 دقیقه به ایست صاف به زبان تاجیکی گپ زن گوید چی؟ باور کنید مشکلی دارد، حتما در ترکیبش 2-3 کلمه روسی یا یکون اصطلاح بین المللی را کاربری میکند. سخن درباره آن که امروز همین کاربرای شبکه ها مخصوصا بلاگرها که مثلا سخنشون به جامعه تاثیر دارد، پس این تاثیر باید برای آینده او نیز کار کند. امروز آنها مثلا از این چیز فایده زدن، پگاه چی؟ پگاه وقتی که آنها علاقه سالار شدن نبیره هاشون وقتی که این چیز این محتوای آن رو دیدن گفتن بابا زمان شما چیکار میکردید؟ این زبان شما بود. اگر ما در آینده برای گویم نگاه داشتن زبان ما اگر ما واقعا دست یابیم گویم که این گویم روندهایی که گویم یک اندازه تهدید دارد اگر پیشگیری کنیم واقعا در آینده این نسل آینده از ما خفه میشود.
میگه که شما چیکار کردید تو مثلا بسیار امکانات زیاد است برای استحصال محتوایی که برای مردم تاثیرگذار باشد. امروز خوب گفتم واین اصولی به حجم پیشنهاد کردن یک عادت است. حجم چگونه گوییم ژانر است. عادتا این را در حالتی که آدم یک افسرده باشد، مانده شده باشد، یعنی انفتیمنت لحظه هایی که اطلاعات آدم مشغول داشتن فرح بخشیدن است. انفتیمنت میگه. یعنی این مورد اگر همین از اسلوبی ژانر از ژانر حجم کارگیری خوب است. دیگر اگر هر روز ما این سبک دادن گیرید اگر وای مغز آینده عادت میکند برای چیزی سبک. برای چی ما امروز در شناخت شش مقام آهنگ‌های مشکلی داریم؟ برای چی مثلا ما بیت‌های بیدل رو در تفسیرش مشکلی داریم در حالی که باباهای ما در چایخانه‌ها راحت میکردن در محفل‌های بیدلخوانی، سعدیخوانی، حافظ شناسی. این چیزها برای گویم نسل امروزه شاید گویم چی شما در اصل دینозاور زندگی میکردید که شاید حیرانی کند. نه آخر اون اصلی واقعا مترقی بود، اون اصلی طلایی بود. امروز مثلا کشور رهبری دولت گویم اساسگذار صلح و وحدت محترم امام علی رحمان این مسئله در شناخت هویت ملی نگاه داشته. نگاه کنید خود برآمدها شما به جناب والی یگان مراتب یگان کلمه شیوگی استفاده نمیشه. یعنی به زبان نو به تاجیکی گپ میزنم. این چی است؟ من نمونه هستم، شما نمونه باشید. شما هم پیروی کنید. تشکر زیاد استاد، سلامت باشید. و خیلی خوب میگن که وقتی که ما در همون طول 1000 سال بی‌دولتی بودیم همه سرزمین رو از ما گرفتن، دولتمون رو گرفتن. میگن هر چی از مال دنیا داشت، تنها چیزی که ماند و ملت رو از نابود شوی حفظ کرد همین زبان تاجیکی بود. و بیهوده نیست که پیشوای معظم ملت مخصوص کتاب شاهنامه ابوالقاسم فردوسی رو از حساب فاند پرزیدنت همچون تحفه به هر یک خاندان هدیه کرده شد. چون سخن رو در مسئله تقسیم همین کتاب گفتید، راستی گپ وقتی که به خونه منم رسید این کتاب، من ورق زدم و با طور گویم تصادف یک صحیفه کشوده شد که اومدن اسکندر با سری بالین دورو و گفتگوی دورو با سکندر در لحظه مرگ. بسیار نقطه عجایب من اونجا برای خود، چون آدم سین و سالش تقویت می‌یابد، با بسیار نقطه‌های دیگر رو نیز برای خودش کشف میکنه. من اول فکر کردم که حاضر دورو از اسکندر در لحظه مرگ چی می‌طلبید باشد؟ میگفته باشد که فرزندانی من رو فرض کردم رحم کن، یا که زن و فرزندی من رو مثال نجات ده. چی میگفته باشد؟ من حاضر صلافه همون شعر رو، همون گویم داستانی خورد رو خونده اول هم خیلی فکر کردم، لیکن وقتی که خوندم یک مصرع خیلی با من تاثیر کرد. وقتی که دورو از اسکندر میگوید که آیین نوروزی ما رو حفظ کن، آیین های ما رو حفظ کن میگوید. از خودش چیزی نمیگوید. نه از خودش نه. بله. از فرزندش نه، از یگان بایگریش نه. میگه آیین های ما رو حفظ کن. در لحظه مرگ چنین گفته است. این یک پیام خیلی چقور و پرمضمون به همه اونهایی که این کتاب رو میخونند و به تمام صاحبان تفکر و عقل است. تشکر زیاد، سلامت باشید. و پیشوای معظم ملت یک اثر دارند با نام وابسته به همین مسئله زبان، زبان ملت هستی ملت و عنوان گرفتن زبان ملت هستی ملت. دلیل همان گفته ها که محض همین زبان بود که هستی این ملت رو حفظ کرد و این ملت امروز صاحب دولتی ملی گردید. در برابر زبان مسئله که باید امروز رعایت کرده شود حفظ فرهنگ ملی به حساب می رود و ما امروز می بینیم در لحظه هایی که اگر جامعه جهانی وضع ناآرام دارد، در برابر این در همین بخصوص منطقه ما و در تمام جهان اوج گرفتن سرعت فرهنگ و تاریخ سازی ملت ها آغاز یافته است. هر کشور و ملت امروز برای حمایت و حفظ خودش تاریخ سازی میکنند. و استاد از شما میخواستیم وابسته به همین مسئله که هم رعایت قاعده املای زبان تاجیکی و همچنین حفظ فرهنگ ملی از جانب بلاگران تا چه اندازه رعایت کرده می شود؟ تشکر. در مورد زبان دولت‌های مثلا مصر، سوریه وقتی که اصطلاح عرب میگیم که مثلا جوری شدن همین دین اسلام،
аксари ҳамин давлатҳо забонашон гум карданд, масалан забонашон арабӣ шуд. Лекин масалан бо вуҷуди чандин сол дар хилофат будани масалан Осиёи марказӣ, хоса масалан Моворао наҳру Хуросон, хоса Тоҷикистони мо забонамои гум накардем. ва ҳатто ҳамун нияти намоза бо забони тоҷикӣ мегуфтанд. То имрӯз ҳам узбекҳо, ҳам осиёмиёна ҳама. Ба чӣ маъни? Ба ин маъни ки забони тоҷикӣ воқеан нуфузи бисёр бузург дошт дар ҳамин минтақа. устод бахшиши хеле зиёд ва ман агар хато накунам дар китоби Хуросон аз ин ҷои Муҳаммадҷон Шакурӣ як нуқта ҳаст ки мегӯянд ҳатто вақт дар давраи Сомонӣ ҳамин арабҳо маҷбур шуданд ки дар назди масҷидҳо месуданд ва чанд тамга пешниҳод мекарданд. Бале, пайса медоданд. тоҷикҳо пайсаро мегирифтанд, боз медоданд забонро ба забони тоҷикӣ. 100% дуруст аст. ва ба ин маъне ки забони тоҷикӣ воқеан нуфуз дошт. Масалан мо ҳамамон медонем аз таърих, гарчанд масалан вай буд ҳукмронӣ манғитӣ буд, туркӣ буд, лекин забони расмӣ забони тоҷикӣ буд. ҳуҷҷатгузорӣ забони тоҷикӣ буд. Яъне ин воқеан агар мо ба таърих нигарем, мо бисёр як забони бузург, як забони бисёр чуқур дорем. вақте мо ба Эрон сафар мекунем, дӯстои мо мегӯянд ки шумо бо забони қадими форсӣ суҳбат мекунед, шумо бо забони шоҳнома суҳбат мекунед. мо забонамо махлут шуд мегӯянд, мо забонамо вайрон шуд дар натиҷаи масалан ҳамон гузашти вақт, лекин шумо забони асили форсия нигаҳ доштед мегӯянд. дар ҳақиқат агар мо забони адабӣ нигоҳ кунем, воқеан мо бо забони бисёр шеваи зебои форсӣ суҳбат мекунем ва бо ин ифтихор кард, бояд ифтихор кард. ина бинед, ҳозир масалан мо рӯзноманигорон устоди мана таҳсиқ карда метавонанд, вақте шумо кӯча мебароед, микрофона дароз мекунед, ба фарқ надорад касе, микрофона дароз мекунед, як ҷумлаи дуруст гуфта наметавонад. ҳоло мо гӯем ки як тамаддуни бузург дорем, як миллати бузург дорем, як забони бисёр бузургу масалан таърихӣ дорем. мутаассифона як фикри дуруста озодона баён карда наметавонем. бо вуҷуди ин масалан сиёсатмадоро гуфтам, мансабдорон, воқеан мо ин бисёр шармовар аст вақте ки як роҳбари як ниҳод бо забони адабӣ, бо як забони адабии зебо, шевоз суҳбат кардан наметавонад. вақте мо дар як ҷаласа, дар як нишаст бо кумитаи забон нишастем ва ман суол кардам ки чаро шумо ҳамин забони интернета идора кардан наметавонед, танзим кардан наметавонед. ва онҳо гуфтанд ки шумо чанд нафар масалан дар ҳамин ниҳод? Мо гуфтем 10-11 нафар. гуфтанд ки мо аз шумо бештар нестем дар як кумитаи масалан забон. акун ман дақиқ шумора дар ёдам нест, лекин хеле мо кам ҳастем. гуфтанд ба ҳамин хотир андешаи ман ин аст ки бояд кумитаи забон бояд сохтори ҳамин кумитаи забон бояд аз нуқтаи назари имрӯз ки бояд назорат кунанд интернета, бояд ташаккул дода шавад, бояд таҷдиди назар шавад. чаро? барои он ки мо танҳо бо огоҳ кардан, бо ҷарима кардан, бо гӯем фаҳкорҳои фаҳмондадиҳӣ метавонем ин соҳаро танзим кунем. ин як барои чӣ мегӯянд ки шабакаи глобалӣ? барои он ки идора карданаш хеле мушкил аст. дунёи бесарҳад хеле мушкил аст. яъне масалан фарз кардем ҳар кас дар даст телефон дорад, ҳар кас метавонад андеша дар шабакаҳои иҷтимоӣ гӯяд. имрӯз мақомотҳои қудратӣ ин корро бисёр хуб анҷом медиҳанд. масалан суғд полис, душанбе полис, ҳар нафар як кори анҷом медиҳад, даъват мекунад. лекин масалан талаботҳои иҷрои забони адабӣ бояд аз ин нуқтаи назар кумитаи забон ҳам бояд таҳти назорати худ гирад. ва ман фикр мекунам ки аудитория бо лаҳҷа, бо забони адабӣ, фарз кардем бо дигар забон, ин танҳо баҳона аст. агар шумо контенти хуб кунед, агар шумо чизи фоидаовар кунед, агар шумо чизе кунед ки барои ҳамин рӯзи ҳамин аудитория лозим аст, аудитория тамошо мекунад. ва ёдатон бошад замоне мо фақат филмҳои туркӣ тамошо мекардем. чаро? барои он ки фазо холӣ буд. имрӯз ҳамин фазои нафарҳое ки бо забони адабӣ барнома таҳия мекунанд холӣ аст. ва ҷои ҳамин холигӣ чӣ пур мекунад? онҳое ки масалан бо лаҳҷа суҳбат мекунанд, онҳое ки махлут гап мезананд, онҳое ки масалан дуруст ҳарф зада наметавонанд. ташаккури зиёд устоди азиз, саломат бошед. ва дуруст аст ки агар дар сохтори кумитаи забон ҳам агар чунин имрӯз зарурате омада ки як истилоҳот ба вуҷуд биёяд, лекин ман фикр мекунам ки дар баробари ин
ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз хавфу хатарро бояд эҳсос кунад ва ҳар як блогеру истифодабарандаи шабакаи иҷтимоӣ масъулияти шаҳрвандии худро мо бояд дарк кунем ки ҳар яке мо метавонем дар бартараф кардани ҳамин камбудӣ саҳми худро гузошта бошем. Ва мехостем устод вобаста ба фарҳанги истифодаи шабакаи иҷтимоӣ андешаи шуморо шунида бошем. ташаккур. Як истилоҳ ҳаст ба англисӣ номи ба вуайризм мегӯяд, аз сӯрохии калити дари хона тамошо кардани муносибатҳои маҳрамонии одамон. имрӯз мардум воқеан ҳамин гуна гӯем одат пайдо карданд. мутаассифона ҳамешагӣ зиндагии як нафарро дидан мехоҳанд ва вобаста ба ҳамин ҳолат аллакай истеҳсолкунандаи ҳамин гуна муҳтавоҳо низ ҳаст ки дар ҳошия ин гапҳо гуфта шуд ки масалан аз хулосаҳои душанбеполису суғдполис мо аллакай дида истодем ки чӣ гуна наворҳои ғайриахлоқии худашона дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз ҷумла дар сегменти гӯем инстаграм гузоштану онҳоро ҷазо доданд. хуб баъд чӣ шуд? баъд як нафари дигараш пайдо шуд. ӯро ки маҳкам карданд, як нафари дигараш. хуб мо гӯем ҷароҳатро дар куҷо бинем, дардро аз куҷо пайдо кунем, чӣ гуна гӯем омилҳои пайдошавии дардро пайдо кунем. масалан устод лоиқ дар як мусоҳибаашон як нуктаи бисёр ҷолиба гуфтанд ки ман як чанд маротиба дар барномаҳоям истифода бурдам. мегӯянд ки ифтихори миллиро ба шиор андохтану гӯем баромад кардану шеър хондан бедор карда намешавад. бояд вай аз шири модар, аз алии модар, аз гаҳвора ба кӯдак пайваст шавад. мо бисёр мушоҳида мекунем ки гӯем имрӯз ҳамин озмунҳои аллахонӣ бесабаб не. мо хеле дидем ки масалан имрӯз аксари модарҳо агар алла гуфтанишон алларо надонад чӣ мегӯянд? баю баю мегӯянд. баю баю фарҳанги мост? нест. алии мо куҷо шуд? дар назари аввал гӯем ҳамун аллоҳ гӯем ҳамун гӯем бо ниёиш ба худованд аст ки масалан фарзанди ман калон шаваду умраш дароз шаваду тамоми орзуҳои неке ки дар дили шаб модар бедод мешавад ва ҳамаи ибодатҳо ҳам гӯяд дар дили шаб қабул мешавад. мегӯянд нигоҳ кунед модарҳои мо чӣ қадар бузург ки барои масалан фарзанд ин қадар ҷонафшонӣ мекунанд, фарзандро забони модарӣ меомӯзонанд, аммо фарзанд дар камтарин фурсат забони модарии худашро гум мекунад, беким кадом забони бегона ҳарф мезанад. гузашта аз ин барои чӣ масалан имрӯз гӯем як дар гӯем корбарои шабакаҳои иҷтимоӣ махсусан блогерҳо аз ман хафа нашаванд. як шоир мегӯяд ҳаргиз надиҳад пиёз бӯи гули сурх аз кӯза ҳамон бурун таровад ки дар ӯст. дар кӯза чӣ ки бошад ҳамон чӣ мерезад. бинобар ҳамин дар гӯем сатҳи саводи гӯем забонии худи ҳамон блогерҳо бояд кор кунанд. барои сатҳи забонии худашон беҳтар шудан аст. барои он ки барои бинандии худашон, шунавандии худашон, хонандии худашон ягон матлаберо пешниҳод карда шавад, бояд ҳамин гуна гӯянд ки позан як гапи аҷоиб дорад. мегӯяд ки бояд оинаро шикаста он тараф гузарӣ. оинае ки масалан ҳаст, оинаи экрани телевизор шикану гузару хони анамон мухотаби худат, аудитори худат ҳамсӯҳбат шав, яъне дар дили ӯ ҷо гир. метавони ҳамин гуна. барои ин бояд забон доштан дако, забоне ки таъсиргузор ва рафтор чӣ гуна бояд? рафтори бошуурона бешуурона не. масалан вақте якта муҳтаво таҳйёр карду дар вай гузошт, медонед пагоҳи дигараш чӣ мекунад? 3 соати аввал ба 15000 нафар мана тамошо кард. хулосаи аз ҳамин муҳтавоаш ҳамин чанд лайк гирифт? яъне шаҳрҳо буд, шаҳрҳо намегӯяд, шояд шаҳрҳо ягон гӯем дар шаҳр ҳам ки ҳаст ҳамун нафаре ки хонд ягон чизи хубам гуфтанаш мумкин, аммо бо як чизи аз ҳама бисёр ҷиддӣ ҳаст ки инҷа мо аз кумитаю аз ниҳодҳое ки масъули забон аст мо ҳам шикоят кардем. дуруст 100% ман қабул ҷонибдорӣ мекунам, аммо дар баробари ҳамин дар мо нақди расонаӣ нест. дар мо чизе ки шумо гуфтед ман мегӯям офарин хаёмиддин беҳтарин суханома шумо таъриф мекунам, шумо ба қавли аз муваффақиятотон саргаранг мешавед ки ин қадар ман зӯр бидиям. нигоҳ кунед бовар кунед дар мо нақд нест. театру нақди кино ҳам надорем. нақди кино нест, нақди театр нест, нақди адаби ҳозир гӯем чизе ки навишта шуд, чизе ки истеҳсол шуд таъриф мекунем. мегӯем ки бисёр оли беҳтарин як шоир шеъре ки аввали шеъре ки гуфт дар саҳифаҳо баҳ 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 беҳтарин байти оли шоҳбайт гуфта менисанд. ҳоло он ки ман то андозе ки худ ки хатм кардаи факултаи филологика ҳастам, шоирҳо онҳое ки ба шеър гуфтан майл доранд ҳамешагӣ дафтари аввалини худашонро пинҳон нигоҳ медоранд, шарм медоранд. барои он ки яке агар нафари огоҳ бинеду ин чӣ гуфтӣ? ин шеър аст магар? ин ҳатто шеъргуна нест. агар гӯяд шарм надоранд ва назди шоир мебарад. баъди як камоло каме 1-2 сол 4-5 сол назди шоир мебарад, баъд онҷо такмил мешавад. имрӯз чӣ?
смартфон ёфт аллакай вай дар эфири мустақим аст чӣ хоҳад мегӯяд. Пас хуб аст ки имрӯз ниҳодҳо назорат мекунанд, аммо дар баробари ниҳодҳо дигар қишрҳои ҷомеъ бетараф буданаш накунед. аз қисмати экстремистӣ аз андешаҳои ифротӣ ёд кардид ки воқеан ин ҳолат дар шароити бетарафӣ пайдо шуд. як нафаре дар масҷид даромаду пояшро васеъ карду дастонашро бисми занҳо бои бараш гузошту намоз хонд, ду муъссифе тамошо карду гуфт ки ин қоидаи навашми ҳамин хел. яъне онҳо чӣ кор карданд? розӣ шуданд, қабул карданд. баъд чӣ кор карданд? онҳо баъд гуфтанд ки бобо ин тарзи намоз хондани шумо хато аст. ана дар он ҷо ихтилоф пайдо шуд. баъд чӣ шуд? давлат дахолат кард ва хуб кард. бисёр хуб шуд. агар ин гуна ҳолатҳо пешгирӣ нашавад, рости ҳар ки ва дар шароити гӯем корбарӣ аз шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамин гуна аст. агар имрӯз ягон ниҳоде пайдо нашавад ки ин масъала, масалан қонун дар бораи махсус дар бораи гӯем блогерӣ нест. фарз кардем қонуни соҳибии телевизион ҳаст, қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи телевизион ва радиошунавонӣ. مثلا قانون عمومی ما قانون جمهوری ترکستان درباره مطبوعات داوری و دیگر واسه اخباری عمومی این دو قانون اساسی که فعالیت ما رو تنظیم میکنند. این سمت چی کودکس جنایتی و کودکس حقوق ویرانکنی ماموری به این چیز به آمدگی که مثلا در حالتی که این قسمت شد از جمله کاربران که شبکه‌های اجتماعی بلاگران که نسبت آنها جریمه پیش بینی شد در حالی که مثلا جنایت آنها اگر خاراکتری مثلا وزنی‌تر نگرد که زیری کودکس جنایتی نفرآید. باقی دیگر یکم مثلا نظارت جدی نیست. اگر ما مثلا این مسئله رو به بی‌طرفی کنیم و این مسئله رو به گوییم نظارت نکنیم و اگر این مسئله رو هم تو از نظر چشم گذرانیم و چیزی نگوییم پاسخ نگوییم همین گونه رفته میگرد. اینا برای من در شرایط جهانی شوی این بسیار جدی است که مثلا ما در آینده نمیتونه یک زمانی سالهای شوروی من دوستای از من که مثلا ما دوره نوروسی ما کودکی ما که دوره زمان شوروی کلان شد ما میدیدیم که مثلا چه خیلی اویله‌هایی بودن که مثلا بین خودشون با روسی گام میزدن. امروز هم مثلا در شرایطی که مردم به مهاجرت میروند فرزنداشون کوشش میکنن زبان غیر رو یاد بگیرن. زبان روسی اولویتش رو زبان تاجیکی اولویتش رو گم کرده شده است. یعنی بین خودشون زبان گویم غیر صحبت میکنن. این بسیار گویم خطر جدی است که مثلا در آینده و کودک به قول خیام داخل شدن بخشش نه کافری مطلق نه مسلمانی تمام. نه تاجیکی خوب دارد نه گویم یک زبانی دیگر رو خوب آموخته است. بنابراین این حالت‌هایی هست که ما باید سری این مسئله واقعا باید جدی اندیشه کنیم و محتوایی که امروز ما کرده ایستادیم راستی در بر یک خطرها باشد. در مسئله فرهنگ استفاده بری مثل شبکه‌های اجتماعی یکمش فرهنگ استفاده بری شبکه‌های اجتماعی البته در نوبت اول انفرادی است. هر یک شخص از روی دیدی خود، از روی انتخاب خود، از روی جهانبینی خود سمت رو تماشا میکند یا که استعمال میکند که یا میفهمد یا که پسندش است یا که خوشش است. امروز سیستم فعالناکی شبکه‌های اجتماعی با الگوریتم‌های مخصوص عملی کرده میشن که آنها در یک گویم شبانه روز الکی همون انتخاب شما رو، ذوق شما رو، جهانبینی شما رو معین میکنن و برای شما همون کانتنت هایی که گویم در همین مفکوره انتخابی شما هست الکی پیشنهاد کردن میگیرن. مثلا اگر شما فقط مضحکه تماشا کنید فقط به شما مضحکه نشون میده. اگر شما گویم نوارهای ورزشی تماشا کنید به شما همون نشون میده. علمی خواهید علمی نشون میده و الکی میدونن که شما چند دقیقه برای تماشای کدام نوعی مواد یا که معلومات وقت صرف کردید، چی رو بیشتر تماشا یا چی رو تکرارا تماشا کردید و اون رو زیاد میکنند و متاسفانه همین خیل محتوا با یک مفهومی تاپ میگویند یعنی با بالا میبره و امروز وقتی که سگمنت تاجیکی رو میبینید در تاپ چیا ایستادن شرم دارید. در تاپ گویم 1 میلیون تماشابین گرفته است یک چیزایی که یگان محتوا نداره. امروز مثال استاد درباره یک مفهومای بنیادی اویلوی گپ میزنن فرض کردیم یک تماشابین اندک دارد یا که من درباره کندنی‌های فایده‌ناک یک هنر نشون میدم یک اندک آدم تماشا میکنه یا که استاد درباره یک مفهومای زندگی سخن میکنن یا تحلیل میکنن
мутаассифона кам тамошо мекунанд. Ва имрӯз мо оморро дидем, мисол асосан оморе ки анакун чунон сабт шудааст аз 18 сола то 34 сола ин қариб ки 60% истифодабарандагони интернете аст ки асосан ана ҳамин нафарон ана ҳамин маводҳои топиро тамошо карданд. Ҳаминро гӯем дастгирӣ карданд ки онҳо баромаданд бо лайк, бо комментария, бо гӯем фиристодан ба ҳамдигар ин он. Ва ниҳодҳои давлатӣ вақте ки ҳамин топро мебинанд аллакай донанд ки чӣ гуна муҳтаво, чӣ гуна мафкура имрӯз дар ҷомеа дар сари анамин нишондоди синусолӣ аллакай тоб мехӯрад ва чӣ кор кардан дар кора, чӣ таҳдидҳо моро аллакай интизор ҳастанд ва мувофиқ ба ҳамон кор кардан. бале, ташаккури зиёд устоди азиз, саломат бошед. ман фикр мекунам боло ҳозир боз сари муҳтавои истода мегзарем ки аз ҳама масъалаи муҳим ба ҳисоб меравад ва устод боло як ишораи хеле хуб карда будед вобаста ба оне ки ҳадафи асосӣ манбаи даромад ба ҳисоб меравад ва як ҳодисае ки аз ҷониби мақомоти амният ва як анамин ду ҳодисаи ба ҳам монанд, ҳам аз ҷониби раёсати вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти суғд ва ҳам аз ҷониби раёсати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти суғд ошкор гардидани аввалан як сехи ҳасиббарорӣ дар ноҳияи бобоҷон ғафуров хато накунам ва ҳамчунин дарёфти хеле гӯштҳои фарсудашуда ки бисёр дар ҳолати вазнин қарор дошт дастгир карда шуданд. яъне вақте ки барои реклама кардан телевизион даъват карда мешавад, албатта вай масъулияти ҳамонро ба уҳда мегирад ва медонад ки чиро бояд реклама кунад ва вақте ки онҷо ба наворгирӣ барои чӣ мераванд, албатта ки ҳамон муҳити онҷо омӯхта мешавад. лекин имрӯз барои реклама кардан як нафар блогер даъват карда мешавад. мо ҳамашон аллакай дида истодем ки мутаассифона вақте ки аудитория пайдо мекунанд, даст мезананд ба ҳамин реклама барои манфиат ва гузарондани ҳар гуна бозиҳо ҳамин гуна аст. яъне масъулияти ҳамон шояд як ошхона аст, шояд ягон сехи истеҳсолӣ фарз кардем ҳасиббарорӣ. имрӯз ман фикр мекунам як зарурияти дигар пеш омада ки масъулияти ҳамон реклама карданам ба уҳдаи ҳамоно гашта гузошта шавад ки вақте ки реклама мекунад албатта ба сифати ҳамон як бор худи ҳамон нафаре ки он ҷо тавсия дода истодааст ба шаҳрвандон, ман фикр мекунам як бор аз ҳамон аввалан худаш бояд огоҳ бошад ва дар сурати ошкор шудан касе ки ҳамонро ҳам реклама кардааст ӯ ҳам албатта ки бояд ба ҷавобгарӣ кашида шавад. рости як чизе ки бисёр маро ба ташвиш овард, ман ба як нафар блогере ки ҳамчун як табиби халқӣ худашро муаррифӣ мекард ва аввалан гӯем ҳамчун як шахси хосор ки бисёр ҳамин як ваи табиӣ пешниҳод мекарданд, барои ман писанд буд. ва дирӯз вақте ки ман аккаунт дар тикток надорам, аз ҳамун барномаи худаш ворид шуда ҳамин видеоашо масалан ба назар мекунем ва дирӯз вақте ки ман ворид мешам махсус ҳамун нафара дар ҳамунҷо мебинам бо андешаҳои бисёр таҳқиромез нисбати оне ки гӯё рақиби онҳо дар ҳамун пахши мустақим аст. яъне агар имрӯз ҳар як нафар вақте ки аудитория пайдо мекунад даст ба ҳамин кор занад, устод ҳамин раванд агар 10 сол 15 сол идома ёбад, насли наврасу ҷавони мо чӣ мешавад ва ин амал ба ҷамъияти мо чӣ таъсир хоҳад гузошт? марамад дар оғози суҳбат мо қайд намуда будем ки яке аз масъалаҳои бисёр ҳам муҳим, мубрам ва масъалае ки муаммо дар худаш дорад ин пахшҳои мустақим аст. ман дар як пахши мустақими як нафар номаша гуфтан зарурат надорад, вақте ки нишастам як батл мекунанд онҳо аз Узбекистон. як нафар аз Узбекистон буд, як нафар аз Тоҷикистон ва ин озмун аст ба қавле байни ду кишвар баҳс мекунанд. хоб як блогере ки аз Тоҷикистон аст мегӯяд ки кани як бор тоҷик буданатона нишон диҳед, ход туҳфа занед. ҳар як ҳамон туҳфа задан, гул задан ин пул аст, яъне маблағ аст ва ҳар вақте ки маблағ зиёдтар мешавад, ҳамон гӯем ки сатҳи ин блогер ё вай блогер маълум мешавад ки кӣ бурд мекунад дар охир. ҳамон блогери Узбекистон бисёр як гапи таҳқиромез гуфт ки гӯш кун, гуфт анакнун яъне яке аз силоҳи бо ҳамдигар баҳс кардану аз ҳамдигар баланд омадан ин дашном аст, ҳамдигарро таҳқир кардан аст дар ҳамин тикток. бисёр як ҳарфи қабеҳ гуфт. анакун ин блогери беномуси мо мегӯяд ки ин чӣ мегӯяд бо забони узбекӣ, чӣ мегӯяд, як бор тарҷума кунед то ин чӣ мегӯяд. ман медонам ки вай медонад ин забона. яъне таҳқир шуда истодааст 100%
ва боз пагоҳ мебарояд бо батл мекунад ва ман бисёр аз гӯем ҳамин мард ҳамин блогер аз тоҷик буданаш ман дар ғазаб шудам, бисёр афсӯсам хӯрдам. Барои чӣ? Барои он ки як маротиба дашном хӯрд, ман гуфтам ин пагоҳ номусаш баландӣ мекунад, дигар ҳамин батл намекунад, дигар эфир намебарояд. боз пагоҳ бо он ки батл мекунад, боз дашном мешнавад, боз дашном мекунад, мебиёяд мақомот 15 рӯз дар гӯем боздоштгоҳ қарор мегирад, гӯё ислоҳ мешавад ва боз меравад, боз дашном мекунад, боз ҳақорат мекунад. Яъне ин тикток ҳама хеле сохтагианд ки дар тикток пахши мустақима бештар гӯем ки ба пеш мебарад. ҳамин худи платформаи тикток бештар ҳамин батл пахши мустақима пеш мебарад. Масалан ман тикток дорам, пахши мустақим тамоман намекунам, дар батлҳо иштирок намекунам, саҳифаи мана пеш намебарад. яъне онҳое ки ҳамин батл мекунанд, онҳое ки бештар хоб баҳс мекунанд, пахши мустақим мекунанд, бештар ба пеш мебарад ва онро барои дигарон пешниҳод мекунад. яъне агар дар маҷмӯъ гирем, барои нигаҳ доштани асолати забони тоҷикӣ, барои фарҳанги мардуми тоҷик, имрӯз масалан баъзан ҳаст ҳамин хел имкониятҳое ки бигзор онҳое ки ҳамин корро мекунанд саҳифаҳошон баста шавад. Масалан онҳое ки дашном мекунанд, онҳое ки истифодаи дуруст бурда наметавонанд интернета, саҳифаҳошон масдуд карда шавад аз ҷониби мақомот. ва ин хеле кори осон аст ва кори бисёр ҳам созанда ҳам аст. Агар як бор ислоҳ нашуд, дубор ислоҳ нашуд, бигзор масалан саҳифаҳошон маҳкам карда шавад, бигзор таҳти назорат гирифта шаванд. Масалан ин бинед, ин бисёр як мисоли равшан аст, мисоли бисёр гӯем ки ба ҳама маълум, устодон нағз медонанд, нафаре ба сафар меравад ва аз номи фарзанди як доғистонӣ, ин дар асари доғистони мани Расул Ғамзатов аст, салом меорад, мегӯяд ки агар равӣ фарзанди маро ҷустуҷӯ кун, бигӯ ки сиҳат саломат аст. Вақте мебиёяд мегӯяд ки мо бо фарзанди ту бо тарҷумон суҳбат кардем, мегӯяд ки вай фарзанди ман зинда нест, ӯ фарзанди ман кайҳо мурдааст. Яъне мо на танҳо масалан бо забони махлуд гап мезанем, балки бо забони русӣ гап задан байни ҳамдигар духтарчаҳо писарчаҳо дар кӯча ин як мод шудааст. Яъне агар касе бо забони русӣ гап мезанад дар ҷамъият, ӯ пешрафта, ӯ пешқадам аст. ва мутаассифона ҳамин мактабҳои мо ҳам, гимназияҳои мо ҳам бештар забонҳои хориҷиро дар вай мемонанд, дар афзалият мемонанд. дар кӯча бисёр ғалату бисёр нодуруст ҳарф мезанем ва куҷо асолати забони мо, куҷо масалан таърихи ҳазорсолаи забони мо, вақте ки имрӯз мо ина риоя карда наметавонем. Ва аз ҳама муҳим мана ина бинед, ҳоло он ки блогеронро назорату идора кардан мешавад. Масалан мо як мавод мемонем, дар зераш хат имрӯз масалан мо дашном намекунад, лекин вақте ки мо корро нав оғоз карда будем, ончунон ҳарфҳои қабеҳ, ончунон дашномҳое мекарданд ки халқ истифодабаранда, мардуми тоҷик, ҳамин онҳое ки бо забони тоҷик, онҳое ки платформа медароянд, онҳое ки тамошо мекунанд, дашномҳое ки ман инҷо ҳоли ман дар телевизион гуфта наметавонам. дар шаҳр дароед, ҳар навори масалан нашр мешавад дар шаҳр доред, ончунон дашномҳои қабеҳ аст ки масалан имрӯз бояд на танҳо блогерон, балки халқам бояд тарбия ёбад, бояд халқам тарбия кунем. онҳое ки масалан дашном мекунанд, онҳое ки дашномҳои сахт мекунанд, бояд ки масалан намедонам, хеле душвор аст идора кардан, тарбия кардан, лекин намедонам коре бояд кард. як дусе чиз дар ҳамин ҳошия гуфта гузарем. Мисол бинед, дар Амрико як мафҳум аст ба монанди бехатари амнияти давлатӣ. Ва ин як мафҳуми хеле чуқуре ҳаст ки ба он ман намедонам мумкин 1 миллион зиёда амалу ҳаракатҳое дохил шудааст ки агар ба ҳамон амалу ҳаракат гӯем ин ё он рафтор, кирдор рост ояд, бисёр тасмимҳои ҷиддӣ ё ки амалҳои ҷиддӣ дар муқобили ҳамон объект ё ки субъект аз тарафи мисол ин ё он давлат амалӣ карда мешавад. Мисол имрӯзам Русия низ ҳамин корро карда истодааст. Мисол ҳама хел мегӯяд ки таҳдид ба амнияти ё ки ба арзишҳои давлатӣ, амнияти миллӣ ва
мисол фалон корҳоро мекунад. имрӯз барои чӣ дар ҳошияи анамин арзиши гӯем таҳдидҳо ба амнияти миллӣ ба арзишҳои миллӣ баъзе рафторҳоро мо дохил накунем ва онҳоро назорат накунем. мо ҳозир шумо дар бораи мисол бастани баъзе саҳифаҳо гуфтем. биёд дар муқобилаш дигар чизроз мемонем. яъне чӣ? фарз кардем муҳтавои саҳифаи шумо хуб аст, бояд он дастгирӣ карда шавад, бо усулҳои бисёре ҳаст, он бояд дар боло бошад ки дигарҳоро пахш кунад. вақте ки истифодабаранда медарояд, бояд ҳамин хел муҳтавои хуб низ барояш бароварда шавад ҳамчун алтернатива, чунки алгоритмҳо дигар илоҷ надоранд, нишон надиҳанд. яъне гуфтаи мо ҳамин аст ки бояд имрӯз барои ҳифзи арзишҳои миллӣ фарҳангии мо бояд як молиёти хуб низ аз тарафи бюджети давлат бояд тавассути ниҳодҳои махсус ҷудо карда шавад ки ин корҳо имрӯз амалӣ карда шаванд. агар мисол пештар агар гирем исмоили сомонӣ мегуфт ки девори бухоро манам, имрӯз девори гӯем амнияти миллӣ тавассути аллакай яке аз марзҳои гӯем интернетӣ имрӯз қомат афрод. бояд мо онро ҳифз кунем ва барои ин молиёти хуб воситаҳои хуб бояд пиёда карда шаванд. ташаккури зиёд устод, саломат бошед. ва боло вобаста мо ба оне ки дар пахшҳои мустақим бахусус дар шабакаи иҷтимоии тикток ҳарф задем, устод боло ишора карданд ки вақте ки аз ду миллат баҳс мекунанд, на ин ки аз тарихи яъне то аз кадом миллат ҳастӣ, ба хотири оне ки тоҷикӣ худатро дастгирӣ кунӣ, гӯё дар ҳамон ҷо ҳамон ҳар гуна ишораҳое ки дар ҳамон шабакаи иҷтимоӣ аст, онро бояд бизанӣ ва ӯ муваффақ шавад. ва шоири мо мегӯяд: чӯбинам бу Али Синост саргардон миёни қавмҳои бесару сомон, ва роҳаш нест сӯи халқи ман осон, дилам бар рӯдакӣ сӯзад, ба ҳоли зиндагӣ сӯзад. чӯдонам шашмақом имрӯз ноҷур аст, чӯбинам оина дар хидмати кур аст, ва лавҳи хотири мо лавҳаи гур аст, дилам бар рӯдакӣ сӯзад, ба ҳоли зиндагӣ сӯзад. яъне устод имрӯз ба хотири муаррифии миллат дар шабакаи иҷтимоӣ аз қаҳрамонҳо набояд гуфт ба андешаи онҳо, аз таърихи миллат набояд гуфт, аз Синову Ҳофизу Хайём набояд гуфт. баръакс он боло ишора шуд ки причатка, он ҳар гуна ишораҳое ки шабакаи иҷтимоӣ метиҳад ки онро бояд бизанӣ, мутаассифа онро бояд бизанӣ, то ки ту тоҷик буданатро муаррифӣ кунӣ. ва устод дар охири барнома инҷо вобаста ба ин мавзӯъ сухан гӯем хеле зиёд аст, ишора мекунанд вақти мо ки ба анҷом мерасад, барои оне ки имрӯз шабакаи иҷтимоӣ ба хотири ҳифзи арзишҳои миллӣ истифода шавад, ба хотири тарбияи насли наврасу ҷавони мо дар рӯҳияи ватандӯстиву худшиносию худогоҳӣ дар ҳамин роҳ тавсия карда шавад, кадом корҳоро мо имрӯз ба анҷом мерасонем? марҳамат устод, хулосаи шумо. ман ҳам кӯшиш мекунам кӯтоҳ гӯям, аммо як шумо сухан кардед як нуктае ки ман ҳазрати қиблагоҳи ман падарам 95 сола ҳастанд, умрашон дароз бошад. ҳамешагӣ як шикояташон ҳаст, мегӯянд ки бисёри ҷавонако омада аз ман дуо мегирад, бобо мана дуо кунед мегӯяд. ман вақте ки мепурсам ки ту наберии ки авлоди худаш мегӯяд, баъд вақт дорӣ ки ман камтар дар бораи бобою аҷдоди ту гап занам, чунки ман онҳоро мешиносам. вақт надорад. ман ҳамин ашо бачаам афсӯс мехӯрам, мегӯям падарам. ин як нукта. дуюм сухан дар бораи арзиш мера. шумо гуфтед арзиши миллӣ, арзиши фарҳангӣ, арзиши забонӣ. арзиш чи аст? ба русӣ гӯем ценность. яъне ин чизе ки мо зам кардем, як хонаи бисёр зеборо бунёд кардем ки номашро гузоштем забон. мо як хонаи бисёр зеборо бунёд кардем, гузоштем номаш фарҳанги миллӣ. оне ки бунёд кард? гузаштагони мо бунёд карданд ва барои мо гузоштанд. мо имрӯз меросбар ҳастем. бовар кунед, назди мо имрӯз ин қадар масъулияти бисёр ҷиддӣ аст. ин арзиш аз он арзиши пулие ки мо масалан аз он муҳтавое ки имрӯз мо ба воситаи ҳамёнҳои электронӣ пайдо мекунему, киссамонро ғафс мекунему, хурсанд ҳастем ки аудитория дорем. ина ҷавобгариаш, масъулияташ бештар аст, пагоҳ маълум мешавад. барои чӣ? барои он ки имрӯз мутаассифона ана ҳамин арзишҳо тағйир хӯрдааст. мардум бештар аз маънавиёт ба моддиёт, мо ина даҳҳо маротиба гуфтем, аммо мо роҳҳои ба маънавиёт ҷалб карданро аз куҷо пайдо кунем? ҷаноби оли беҳтарин сухана гуфтанд ва ҳар баромадашон ҳатто як вохӯрӣ ман гуфтанд ки қонун ҳам қабул шуд, баланд бардоштани мақоми омӯзгор. то он замоне ки мо низоми маорифро бунёдӣ
جدی اگر اصلاحاتی جدی نکنیم سخن درباره اون میرد که آموزگار واقعا هم خودش رو نفری گوییم حمایت شونده حمایت دیده احساس نکند و مثلا به باوری تون به اودیتوری به سیمخانه در آید در اندیشه اش که مثلا این بیگاه گاوی وی کنجاره دارد یا نه گوسفندش مثلا علف دارد یا نه فکر نداشته باشد خانهش گوییم گرمی داشته باشد و روشنی داشته باشد اون حالت مثلا وی به مهر و محبتی تام به شاگرد به اونی که مثلا در سیمخانه به چشم امید مینگرد چیزی داده میتونه برای چی این گوییم من اینقدر گفتم و این مسئله به جدیت گوییم به تاکید گفته ایستادم چون که با واسطه معلم همه ما زمان شاگردای معلم خودمون بودیم الهی عمرشون دراز باشد و آنهایی که رفتن روانشون شد از نزد آنها آموختیم از آنها ما افتخار میکنیم که خیریت زمانی که حتی زمان ختم کنیم من زمانی دشوار بود که مثلا دولتی بزرگی شوروی پاش خورد معلم ها معاش درست نمیگفتن اما می آمدن به این نیتی شکلی که اومده من همین وظیفه می اجرا کنم امروز مثلا همه مناسبتی پولی شده است حتی یک نفر شاگرد کار به تلویزیون دعوت کنم بعد یک ماه با واسه یک نفری دیگرش میشنم چند پول میتیم باور میکنید گذشته از این سخن درباره چیزی که اینجا وقتی محتوا استحصال شده و سری آن مسئولیت ندارد و ناموس ندارد برای چی شاهنامه از اینجا از شاهنامه یاد کردن شاهنامه این حماسی ناموس است ملت تاجیک ملتی به ناموس است به افتخار این 60,000 بیتی که فردوسی در گوییم شاهنامه اش گفت همگی 640 کلمه واژه غیر تاجیکی هست باور میکنید نگاه کنید که در همه حالت گفتن این سخن و نگاه داشتن تازگی زبان این خدمتی که فردوسی کرد و بعد ایرانی ها گفتند که چیزی که سروری تاجیکان کردن یگان دیگر گوییم راهبری فارسی زبان این کار نکرد این افتخاری ما است این ما از این منبر میگوییم این دیگر آموزگارا در درس هایشان گویند برای شاگردان چون که ما به گفتن ما وقتی میشنیم بعد عمل میکنیم و گوییم ما این سخن درباره خود سواد معلم‌ها هم بلند شود معلم‌ها هم باید به دلگرمی گوید آهسته آهسته این از مکتب از وقتی که من نبیرچم از باغچه بچگانه گرفته میاندم گفت بابا جو همینجا ایستید گفت ایستادم نازی گوییم اونجایی که سرود تاجیکستان است و نشان تاجیکستان است و گوییم عکسی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان ایستاده گفت که این کس بابا جان ما هستند و دیار ارجمند ما گفته کنار وی ایستاده من خواندم دیگه نفرایی که گوییم از کنار ما گذشتن ما با خنده کردن که این چی شد این بابای نبیره چیکار یعنی هم خنده شاید ذوق بخش باشه اما من یک چیزش به ایستادم هم آوازی کردم برای نبیرم برای چی برای اونکه در همون محیط و تربیت کرده نه وای گوییم جریان تربیت او درست است اگر به شرطی که در آینده مثلا یک نفری دیگر فکرش ویران نکند و بسیار گوییم خواط تشویش انگیز است که در یک محیط خانوادگی چند عقیده هست پس در یک خانه سیاست نیست موقع پدر در عائله باید اگر استوار باشد نظارت می شود عائله ها در همون جنازه پدر زنده محکش هم اومده همین چیز بمیشند آسیم جان عزیز که واقعا اگر در عائله ما بنیادش درست نگیریم رودکی میگه لاد را در بنای محکم نه لاد یعنی فوندامنت فنیگا لاد را در بنای محکم نه که نگهدار لاد بنلاد است بنلاد یعنی پای دیوار لاد بنا دیوار این همین کلمه تاجیکی است این کلمه یعنی اگر ما پای بنلاد رو اگر ما درست گذاشتیم حتما لادی ما خوب خواهد شد تشکر استاد اگر خلاصه خواهش میکنم 2 دقیقه وقت اومد خب حکومت جمهوری تاجیکستان عین حال در میان گویم تمام کشورهای دنیا توسط سازمان ملل متحد و زیرساختارهای آن یونسکو ارزش‌های ملی ما رو دارند وسیع ترغیب میکنند و اون به نمودی گویم یک اساسهای بنیادی برای تمام ملت‌ها فرهنگ‌ها ترغیب کرده می شود و این از زاویه دیگر چگونه یک ملتی کهن بودن دارای فرهنگی بزرگ بودن ما رو انعکاس میکند و چون که استاد گفتن حتی گویم همصفی ما گویم هم صاحب ارزش‌های ملی ما ایران یا که افغانستان و دیگر مملکت‌های حوزه نوروز از این گویم یک لذت میبرند یک با احترام خاص میگویند که من خیلی میشد پیشوای ملت پیشوایی که از ملت خود در سطح بین المللی
ҳифз мекунад ва чунин арзишҳоро тараннум мекунад ки на танҳо халқи худаш балки халқи дунё аз он бояд пайравӣ кунад. Чӣ мисол агар гирем ҳамин қабули қатномае ки дар самти сулҳ буд, боз дар самти мисол таъминоти об ё ки дигар ҳамкориҳо ба хотири фардо гӯем сухан ҳам накунем мешавад. Лекин дар дохил низ мо бояд корҳоре анҷом диҳем ки чунин арзишҳои миллӣ боз тақвият ёбанд ва бунёди ин миллат барои боз ҳазорсолаи дигар аз ин хиштҳое ки то имрӯз аҷдодони мо гузоштанд боз гӯем баландтар равад. Ташаккури зиёд устод. Устод Илҳом Ҳошимов бисёр зебо таъсир карданд. Имрӯз мо чанд хона дорем. Як хона забон агар бошад, як хона арзишҳои миллӣ бошад, як хона ҳуввияти миллӣ бошад, ба мерос мондаанд бузургони мо ва гузаштагони мо ва мо меросбар ҳастем. Ва имрӯз ҳамин идомаи ҳамин қисса, имрӯз баъзан чеҳраҳо, баъзан шахсиятҳо ҳамин хонаро ба таври худ рангубор карда истоданд. Яке масалан зардевораша меканад, яке дарашро канда истодааст, яке ойнаашро мешиканад, ба ин маънӣ. Ва дар ҳақиқат пайи рақамӣ дар асри 21 нест намешад. Яъне мо ҳар коре кардем, ҳар гапе гуфтем, ин садсолаҳо боқӣ мемонад. Ба ин маъне ман мехоҳам ки блогерҳои мо, нафарҳое ки дар интернет мешинанд, онҳое ки контент месозанд, онҳое ки барои ҷамъият коре анҷом медиҳанд, як барномаҳое кунанд, яъне принсип ё ин ки меъёри интихоби мавзӯъ, меъёри таҳияи маводи онҳо ҳамин гуна бояд бошад ки ман коре кунам ки пас аз 10 сол шарм надорам худам. Ман контент, видеое созам ки баъд аз 5 сол ба ҳоли худам нахандам. Яъне агар аз ҳамин нуқтаи назар блогерҳои мо, аз ҳамин нуқтаи назар корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ, онҳое ки масалан контент месозанду барои ҷамъията пеш бурдан амал мекунанд, қадам мегузоранд, аз ҳамин нуқтаи назар кор пеш гиранд, ин бармаънфиати кор мешавад. Як чизи дигарро илова кунем. Имрӯз мо пешниҳод мекардем ки аз тарафи гӯем вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон бигзор грант ва лоиҳаҳо низ пешниҳод карда шавад дар самти пешбурди ин ё он гӯем арзишҳои миллӣ ки блогерони бақувват, на танҳо блогерон, муҳаққиқон ҳастанд, мутахассисоне ҳастанд ки имрӯз ҳақ доранд ки гӯем микрофон ба даст гиранд, телефон ба даст гиранду саҳифаи худро кушоянд ва ин ё он самтро пеш баранд. Ташаккури зиёд, саломат бошед. Ва ҳар яки мо ва шумо тамошобинони азиз набояд фаромӯш кунем ки арзиши олитарине ки миллати мо дорад, ин давлати миллӣ ба номи Тоҷикистон аст. Ва мо набояд фаромӯш кунем ки ҳамин давлати миллие ки имрӯз мо дорем ҳамин гуна ба даст наомад ва ҳаминро ҳам мехостанд ки аз мо бигиранд ва маҳз ҷонбозиҳо, аз худ гузаштанҳо. Ва ҳеҷ кас набояд фаромӯш кунад ки Эмомалӣ Раҳмон аз як вазириву кабирисо ба сари қудрат омадаву роҳбари давлат нашудааст. Як нафаре буд ки дар ҳамон лаҳза касеро вазифа мегуфтанд ба хотири оне ки ҷони худашо, ҷони зану фарзандашро ҳифз кунад, аз системаи давлатӣ дур мерафт. Ва ҳамин нафар буд ки дар як утоқи хурде ки ҳам кору фаъолият мекарду, ҳам он ҷо хоб мекард, розӣ буд ки дар ин роҳ худ зану фарзандашро қурбон кунад, лекин миллату давлатро аз нобудӣ наҷот диҳад. Ва шукрона ки мо аз анамон баъзи ҳассос, аз баъзи бисёр вазнин ҷанги таҳмилии хонумонсӯзи бародаркуш раҳоӣ ёфта ба як кишвари ташаббускори сатҳи ҷаҳонӣ мубаддал гардидем. Мо кореро бояд ба анҷом бирасонем ки барои ҳифзи ҳамин арзишҳои миллии мо бошад. Бо истифода аз фурсати ба даст омада бори дигар аз номи худ, масъулин ва тамошобинони барномаи сиёсӣ, таҳлия, амният ва ҷомеа барои иштирок ва ибрози андешаҳои бисёр созандаву таъсирбахш ба коршиносони имрӯзаи барнома ҷаҳонӣ сипос баён мекунам. Тамошобинони азиз, вақти ҷудошуда ба барномаи сиёсӣ, таҳлилӣ, амният ва ҷомеа ба анҷом мерасад. Ин масъала дар барномаҳои оянда низ мавриди таҳлил ва баррасӣ қарор хоҳад гирифт. То барномаҳои оянда сиҳатманду саломат бошед. Хайр.